Сухан сардафтари девони ишқ аст, сухан ганҷинаи султони ишқ аст. Зи дил файзе ки ҷӯйӣ ҷуз баён нест, забони теғ чун теғи забон нест. Сухан зоҳир кунад сӯзи ниҳонро, зи шамъи дил барафрӯзад ҷаҳонро. Сухан сарчашмаи дарёи ишқ аст, сухан сармояи савдои ишқ аст. Ки гар дар сафҳаи олам набудӣ, нишон аз оламу одам набудӣ. Ки ҳоли рафтаву оянда гуфтӣ, ки чандин маънии поянда гуфтӣ. Хусусан ман ки ҷони ман ҳамин аст, ҳаёти ҷовидони ман ҳамин аст. Зи дурри назм бошад гуфтугӯям, зи баҳри шеър бошад обрӯям. Ҳамон беҳтар ки бо ин дурфишонӣ, шавам ғаввоси дарёи маонӣ. Саҳаргоҳон ки чун хуршед аз манзил бурун оӣ, ба рухсори ҷаҳонафрӯз оламро биёроӣ. Ба раъноӣ беҳ аз сарвӣ, ба зебоӣ фузун аз гул, таолаллоҳ чӣ ҳусн аст ин ба зебоӣ ву раъноӣ. Маро гӯйӣ ки ҷон бигзору фармоӣ ки дил хун кун, ба ҷону дил мутеам ҳарчи гӯйӣ ҳарчи фармоӣ. Магар ҷоне ки ҳар ҷо омадӣ ногаҳ бурун рафтӣ, магар умре ки ҳар ҷо меравӣ дигар намеоӣ. Чӣ хуш бошад ки аввал бар ман афтад гӯшаи чашмат, саҳар чун наргиси зебо зи хоби ноз бикшоӣ. Ғаме к аз дарди ишқат бар дили ношод меояд, агар бо кӯҳ гӯям кӯҳ дар фарёд меояд. Дилам рӯзе ки тарҳи ишқ меандохт донистам, ки гар созам бинои сабр бебунёд меояд. Намедонам, намедонам чӣ бераҳм аст он султони маҳбубон, ки ҳаргаҳ дод хоҳам бар сари бедод меояд. Рақибо гар туро андешаи мо нест маъзурӣ, куҷо бедардро аз дардмандон ёд меояд. Туфайли бандагон ман ҳам қабул афтодам гӯё, ки аз ҳар ҷониб овози муборак бод меояд. Аҷаб хоки фараҳнок аст, аҷаб хоки фараҳнок аст кӯи майфурӯшонро, ки ҳар кас меравад ғамгин ҳамон дам шод меояд. Чӣ нисбат бо рақиби санг дил мискин ҳилолиро, намеояд зи хусрав он чи аз фарҳод меояд. Хоҳам ки ба зери қадамат зор бимирам, ҳарчанд кунӣ зинда дигарбор бимирам. Ман тоқати нодидани рӯи ту надорам, мапасанд ки дар ҳасрати дидор бимирам. Хуршеди ҳаётам ба лаби бом расида, он беҳ ки дар он сояи девор бимирам. Гуфтӣ ки зи рашки ту ҳалоканд рақибон, ман низ баронам ки аз ин ор бимирам. Чун ёр ба сар вақти ман афтод ҳилолӣ, вақт аст агар дар қадами ёр бимирам. Дар кӯи бутон нест касе зортар аз ман, дар пеши азизони ҷаҳон хортар аз ман. Гуфтӣ ки маро ёри вафодор басе ҳаст, ҳастанд вале нест вафодортар аз ман. Гар толиби онӣ ки ба ёре бинишинӣ, биншин ки туро нест касе ёртар аз ман. Чун ғунча агар синаи тангам бишикофӣ, донӣ ки набудаст дилафгортар аз ман. Халқи ду ҷаҳон, халқи ду ҷаҳон аст гирифтори ту, лекин дар ҳар ду ҷаҳон нест гирифтортар аз ман. Ҷуз ман дигареро саги он кӯй махонед, ин мартабаро нест сазовортар аз ман. Имрӯз агар ишқ гуноҳ аст ҳилолӣ, фардо натавон ёфт гунаҳгортар аз ман. То умр бувад дар ҳаваси рӯи ту бошам, вар хок шавам хоки сари кӯи ту бошам. Фардои қиёмат наравам ҷониби тӯбо, дар сояи сарви қади дилҷӯи ту бошам. Хуш он ки забон аз пайи дашном барорӣ, ман даст бароварда дуогӯи ту бошам. Паҳлӯи ту пайваста нишинанд рақибон, то ман натавонам ки ба паҳлӯи ту бошам. Аз ғамзаи ту соҳирӣ омӯзаму он гаҳ, мӯе шаваму дар хами гесӯи ту бошам. Эй шохи гули тоза, манам булбули ин боғ, маъзурам агар шефтаи рӯи ту бошам. Рӯзе ки фалак хонд маро ном ҳилолӣ, мехост ки ман моили абрӯи ту бошам. Дӯстон, ошиқаму ошиқи зорам, чӣ кунам? Чора сабр аст, вале сабр надорам, чӣ кунам? Рехт хуни ҷигар аз гӯшаи чашмам як бор, вон ҷигаргӯша наёмад ба канорам, чӣ кунам? Дардмандон ҳама аз сабр қароре гиранд, чун ман аз дарди ту бесабру қарорам, чӣ кунам? Халқ гӯянд ҳилолӣ чӣ кунӣ гирьяи зор, гирья рӯ мениҳаду ошиқи зорам, чӣ кунам? Ҷилваҳои қади дилҷӯи туро банда шавам, нозукиҳои гули рӯи туро банда шавам. Бандаро бо сари ҳар мӯи ту меҳри дигар аст, бар сарат гардаму ҳар мӯи туро банда шавам. Ғайр аз ин чора надорам пайи дахли кӯят, ки ғуломони сари кӯи туро банда шавам. Моҳи ид аст, ҳилоли хами абрӯй куҷост, чун ҳилолӣ хами абрӯи туро банда шавам. Эй шӯх, бикуш ошиқи хунин ҷигареро, шӯхӣ бикун ин кор ки кушти дигареро. Хоҳӣ ки зи ҳар су назаре сӯи ту бошад, зинҳор маранҷон дили соҳибназареро. Рӯзе ки дари фақр барӯям бикушоянд, аз олами боло бинамоянд дареро. Сархок шуд аз саҷдаи он кофири бадкеш, то чанд парастам зи худо бехабареро. Аз гӯшаи майхона бурун ой ҳилолӣ, шояд ки бубинем бути ҷилвагареро. Ёр гуфт аз мо макун қатъи назар, гуфтам ба чашм. Гуфт қатъан ҳам мабин сӯи дигар, гуфтам ба чашм. Гуфт бо мо дӯстӣ мекун ба дил, гуфтам ба ҷон. Гуфт роҳи ишқи мо мерав ба сар, гуфтам ба чашм. Гуфт бо чашмат бигӯ То дар миёни мардумон сӯи мо ҳар дам наандозад назар. Гуфтам ба чашм. Гуфт агар бо мо сухан дорӣ, ба чашми дил бигӯ, то нагардад гӯши мардум ро хабар. Гуфтам ба чашм. Гуфт агар хоҳад дилат зин лаъли майгун хандае, гирьяҳо мекун ба сад хуни ҷигар. Гуфтам ба чашм. Гуфт агар хоҳӣ ғубори фитна биншинад зи роҳ, барфишон обе ба хоки раҳгузар. Гуфтам ба чашм. Гуфт агар дорад ҳилолӣ чашми гирёнат ғубор, кӯҳли биноӣ бикаш зин хоки дар. Гуфтам ба чашм. Ишқбозӣ чӣ бало фикри хатое будааст, ишқ худ ишқ набудааст, балое будааст. Кош донанд худо бехабарон ҳусни туро, то бидонанд ки моро чӣ худое будааст. Дар диёре ки гули рӯи туро парварданд, хуш баҳорею фараҳбахш ҳавое будааст. Аҳд кардӣ, аҳд кардӣ ки вафо пеша кунам, ҷаҳд бикун, то бидонам ки дар ин аҳд вафое будааст. Чораи дарди ҳилолист балои ғами ишқ, ишқро дард нагӯӣ ки давое будааст. Рӯзи Наврӯз аст, сарви гулузори ман куҷост? Дар чаман ёрон ҳама ҷамъанд, ёри ман куҷост? Гашта мардум ҳар яке имрӯз сайди чобуке, чобуки сайдафкани мардум шикори ман куҷост? Нест як соат қарор ин ҷони беором ро, ёрабон ороми ҷони беқарори ман куҷост? Сӯхт аз дарди ҷудоӣ дил ба умеди висол, марҳами доғи дили умедвори ман куҷост? Буд умре бар сари кӯят ҳилолӣ хоки роҳ, соате эй маҳ нагуфтӣ хоксори ман куҷост? Ҷон хуш аст, аммо намехоҳам ки ҷон гӯям туро. Хоҳам аз ҷон хуштаре бошад ки он гӯям туро. Ман чӣ гӯям, кон чунон бошад ки ҳадди ҳусни туст? Ҳам ту худ фармо ки чунӣ, то чунон гӯям туро. Ҷони ман бо он ки хос аз баҳри рафтан омадӣ, соате биншин ки умри ҷовидон гӯям туро. То рақибонро набинам хушдил аз ғамҳои хеш, аз ту бинам ҷавру бо худ меҳрубон гӯям туро. Ҳар куҷо рафтӣ ҳилолӣ, оқибат расво шудӣ, ҷои он дорад ки расвои ҷаҳон гӯям туро. Ман кистам то ҳар замон пеши назар бинам туро? Гоҳе гузар кун сӯи ман то дар гузар бинам туро. Афтода бар хоки дарам, хуш он ки оӣ бар сарам, ту зери по бинию ман болои сар бинам туро. Як бор бинам рӯи ту, ҷонро чисон таскин диҳам, таскин наёбад ҷони ман сад бор агар бинам туро. Сад бор оям сӯи ту то ошно гардӣ, вале ҳар бор аз бори дигар бегонатар бинам туро. То кай ҳилолиро чунин зон моҳ медорӣ ҷудо? Ё раб, ки эй чархи фалак зеру забар бинам туро. Ҳамчунин бераҳму сангиндил ки ҷонони ман аст, кай дили ӯ сӯзад аз доғе ки бар ҷони ман аст. Носеҳо, носеҳо беҳуда мегӯӣ ки дил бардор аз ӯ, ман ба фармони дилам, кай дил ба фармони ман аст. Дар илоҷи дарди дил кӯшиш мафармо, эй табиб, зон ки ҳар дарде ки аз ишқ аст, дармони ман аст. Ҳарчи мегӯяд Ҳилолӣ дар баёни зулфи ӯ, ҳасби ҳоли тирабахти дилпарешони ман аст. Бархез то ниҳем сари худ ба пои дӯст, ҷонро фидо кунем ки сад ҷон фидои дӯст. Дар дӯстӣ мулоҳизаи маргу зист нест, душман беҳ аз касе ки намирад барои дӯст. Ҳошо ки ғайри дӯст кунад ҷо ба чашми ман, дидан наметавон дигареро ба ҷои дӯст. Аз дӯст ҳар ҷафо ки расад ҷои миннат аст, зеро ки нест ҳеҷ вафо чун ҷафои дӯст. Дасти дуо кушод Ҳилолӣ ба ҳазратат, яъне ба даст нест маро ҷуз дуои дӯст. То кай ба дарат ояму дилдор набинам, сад бор туро ҷӯяму як бор набинам. Доне ки маро базмгаҳи айш кадом аст, ҷое ки туро бинаму ағёр набинам. Имрӯз дар ин шаҳр диле нест ки ӯро дар доми балои ту гирифтор набинам. Ӯ мераваду ҷамъи рақибон зи қафояш то шеваи он қомату рафтор набинам. Хуршиди латофат рухи ёр аст Ҳилолӣ, он рӯз мабодо ки рухи ёр набинам. Ёри мо ҳаргиз наёзорад дили ағёрро, гул саросар оташ аст, аммо насӯзад хорро. Дигар аз бетоқатӣ хоҳам гиребон чок зад, чанд пӯшам синаи решу дили афгорро. Боғи ҳуснат тоза шуд аз дидаи гирёни ман, чашми ман оби дигар дод он гули рухсорро. Ҳоли худ гуфтӣ бигӯ бисёру андак ҳарчи ҳаст, сабри андакро бигӯям ё ғами бисёрро. Дидани дидори ҷонон давлате бошад азим, аз Худо хоҳад Ҳилолӣ давлати дидорро. Омад он сангиндилу садрахна дар ҷон карду рафт, мулки ҷонро аз силоҳи ғамза вайрон карду рафт. Он ки дар зулфи парешонаш дили мо ҷамъ буд, ҷамъи моро ҳамчу зулфи худ парешон карду рафт. Қолиби фарсудаи мо хок буди бок нест, бар замин кун шаҳсавори шӯх ҷавлон карду рафт. Гар дил аз дастам ба ғорат бурд чандон бок нест, ғорати дил саҳл бошад ғорати ҷон карду рафт. Рафтию дил бурдию ҷони ман аз ғам сӯхтӣ, бозгард охир ки чандин зулм натвон карду рафт. Дил ба сӯяш рафту дар ҳиҷрон маро танҳо гузошт, кор бар ман мушкилу бар хеш осон карду рафт. Дар дами рафтан Ҳилолӣ ҷон ба дасти дӯст дод, ним ҷоне дошт он ҳам сарфи ҷонон карду рафт. Ба ёри бевафо умре вафо кардам надонистам, ба умеди вафо бар худ ҷафо кардам надонистам. Дилозоре ки ҳаргиз дида бар мардум наяндозад, ба сони мардумаш дар дида ҷо кардам надонистам. Балои ҷони ман он шӯху ман афтода дар кӯяш, Дареғо хона дар кӯи бало кардам, надонистам. Гирифтам он сари зулфу кашидам сад гирифторӣ. Ба дасти хеш худро мубтало кардам, надонистам. Ҳилолӣ пеши он маҳ шармсорам зин ҳикоятҳо. Дар ин маънӣ бағоят моҷаро кардам, надонистам. Тарки ёрӣ кардию ман ҳамчунон ёрам туро. Душмани ҷонию аз ҷон дӯсттар дорам туро. Гар ба сад хори ҷафо озурда созӣ хотирам, хотири нозук ба барги гул наёзорам туро. Қасди ҷон кардӣ ки яъне даст кӯтаҳ кун зи ман, ҷон зи каф бигзораму аз даст нагзорам туро. Як-ду рӯзе сабр кун эй ҷони бар лаб омада, як-ду рӯзе сабр кун эй ҷони бар лаб омада, зон ки хоҳам дар ҳузури дӯст биспорам туро. Гуфтӣ мехоҳам ҳилолиро ба коми душманон, ин сазои ман ки бо худ дӯст медорам туро. Дӯстон, имшаб давои ҷони маҳзунам кунед. Бар сарам афсонае хонеду афсунам кунед. Нест андӯҳи маро бо дарди маҷнун нисбате. Мешавам девонагар нисбат ба маҷнунам кунед. Чун ҳилолӣ дӯш бар хоки дараш ҷо кардаам, шояд аз ин рӯз ҷо бар авҷи гардунам кунед. Чун ту нозук ниҳол дигар нест, ҳама ангуштҳо баробар нест. Далерӣ кун ки майдон аз далер аст, агар рӯбаҳ далер афтод шер аст. Ёре ки дар ӯ вафо набинӣ, зу чашм бубанд то набинӣ. Чӣ нисбат бо рақиби сангдил мискин ҳилолиро намеояд зи хусрав он чи аз Фарҳод меояд. Ҳар ҷо ки ҳабибест ба паҳлӯш рақибест, дар боғи ҷаҳон як гули бехор набошад. Агар 100 сол зери санг бошӣ, аз он беҳтар ки зери нанг бошӣ. Дирамдоре ки ӯ соҳибкарам нест, агар 100 ганҷ дорад муҳтарам нест. Зоҳир накунам пеши рақибон алами дил, бо мардуми беғам натавон гуфт ғами дил. Дардмандон ҳама аз сабр қароре гиранд, чун ман аз дарди ту бесабру қарорам, чӣ кунам? Касе дар дӯстӣ берун ниҳад пай, дар оини вафо саг беҳтар аз вай. Мазан раҳ то бурун аз раҳ наафтӣ, макан чаҳ то даруни чаҳ наафтӣ. Рақибо, гар туро андешаи мо нест маъзурӣ, куҷо бедардро аз дардмандон ёд меояд. Носеҳо, беҳуда мегӯӣ ки дил бардор аз ӯ, ман ба фармони дилам, кай дил ба фармони ман аст? Сархушкии ин боғ надорад кафи афсӯс, то реша дар об аст умеди самаре ҳаст. Тақсири вафо расми рақиб аст, аҷаб нест ҳаргиз саги девона вафодор набошад. Намебояд зи аввал аҳд бастан, пас аз бастан намебояд шикастан. Дар ишқ чӣ ёр аҳл бошад, оғӯшу канор саҳл бошад. Гӯянд дарди ишқ ба дармон намерасад, ман чун зиям ки ошиқаму дардманд ҳам. Носеҳ ба сабр моро бисёр хонд, лекин мо ошиқему аз мо ин кор камтар ояд. Дар дӯстӣ мулоҳизаи маргу зист нест, душман бе аз касе ки намирад барои дӯст. Гул дидам, орзуи касе дар дилам фитод, каз диданаш касе накунад орзуи гул. Мо бо ҳарфи охири ин байт дар асоси ашъори васофи ишқу муҳаббат шоири классик Бадриддин Ҳилолӣ байтбаракро давом медиҳем. Лолагун шуд хирқаи садчокам аз хуноби ашк, шарҳи ин сурат ба шӯхи ҷомагулгунам кунед. Дӯстон, имшаб давои ҷони маҳзунам кунед, бар сарам афсонае хонеду афсунам кунед. Дармони мо маҷӯй, Ҳилолӣ, ки дарди ишқ хос аз барои ҷону дили дардноки мост. То силсилаи зулфи ту занҷири ҷунун шуд, вобастагии ин дили девона фузун шуд. Донӣ ки маро базмгаҳи айш кадом аст, он ҷо ки туро бинаму ағёр набинам. Маро гуфти Ҳилолӣ, дар ҷаҳон расво шудӣ охир, ман он беҳтар ки дар ишқи ту расвои ҷаҳон гардам. Мекунад бе ту Ҳилолӣ ҳама шаб нолаву оҳ, нотавоне ки дилаш зори ту бошад чӣ кунад? Дарди ушоқ зи дармони касе беҳ нашавад, хоса дарде ки насиби дили ғамноки ман аст. Тарки ёрӣ кардию ман ҳамчунон ёрам туро, душмани ҷонию аз ҷон дӯсттар дорам туро. Он на шабнам буд дар айёми лайлӣ ҳар сабоҳ, осмон шаб то саҳар бар ҳоли маҷнун мегирист. То умр бувад дар ҳаваси рӯи ту бошам, вар хок шавам хоки сари кӯи ту бошам. Ман бехабарам, гар хабарам нест Ҳилолӣ, аз бехабариҳои ман ӯро хабаре нест. Ту моҳи кишвари ҳуснию шоҳи лашкари хубон, гадои кишварат бошам, асири лашкарат гардам. Маҳи ман зи ҷамъи хубон ба касе туро чӣ нисбат, ту зиёдаи зи моҳу дигарон кам аз ситора. Аз ҷунуни ману ҳусни ту сухан бисёр аст, қиссаи мову ту аз Лайлию Маҷнун кам нест. То кай Ҳилолиро чунин зон моҳ медорӣ ҷудо, ё раб, ки эй чархи фалак зеру забар бинам туро. Ошиқон ҳарчанд муштоқи ҷамоли дилбаранд, дилбарон дар ошиқӣ аз ошиқон ошиқтаранд. Дӯстон, ошиқаму ошиқи зорам чӣ кунам? Чора сабр аст, вале сабр надорам чӣ кунам? Манаму зи ишқ дарде ки агар ба кӯҳ гӯям, ба худо ки нарм гардад дили сахти санги хора. Агар чун хок помолам кунӣ, хоки дарат гардам, вагар чун гард барбодам диҳӣ, гирди сарат гардам. Ман чун чароғ чашм ба роҳи ту будаам, эй нури ҳарду дида чароғе кӣ будаӣ? Ишқбозӣ чӣ бало, фикри хатое будааст, ишқ худ ишқ набудааст, балое будааст. То рақибонро набинам хушдил аз ғамҳои хеш, аз ту бинам ҷавру бо худ меҳрубон гӯям туро. Оқибат ҳамчу Ҳилолӣ шудам афсонаи даҳр, он ки ҳар ҷо суханаш вирди забон аст манам. Оинаи нур аст рухи ёр имшаб, эй маҳ бинишин дар паси девор имшаб, эй меҳр бипӯш рӯи худро дар абр, эй субҳ дами хеш нигаҳ дор имшаб. Гуфтаи хоҳӣ Ҳилолиро ба коми душманон, гуфтаи хоҳӣ Ҳилолиро ба коми душманон, ин сазои ман ки бо худ, ин сазои ман ки бо худ дӯст медорам туро. Тарки ёрӣ кардию ман ҳамчунон ёрам туро, душмани ҷонию